соли 2017 барои мардуми тоҷикистон соли заҳмати дастаҷамъонаи бунёдкориҳои тозаву навин ва соли чорабиниҳои муҳими ҷамъиятиву сиёсист. дар ҷавҳари созандагиву дастовардҳои давлату миллати мо ки баракати амнияту истиқлоли мо ҷилову таровати тозаву рӯзафзун мегирад, ҳукумати тоҷикистон дар қатори дигар мақомот ва сохторҳои низомии мамлакат барои фаъолияти муассири кормандони милитсияи тоҷик ва беҳбудии ҳифзи иҷтимоии онҳо шароитҳои мусоид фароҳам оварда пайваста кӯшишу ғамхориҳои зиёд зоҳир менамояд. намунаи олии ғамхории навбатӣ ва ҳатто бузурги ҳукумати кишвар ифтитоҳи академияи вазорати корҳои дохилӣ дар оғози соли нави таҳсили 2017-2018 аст ки дурнамои рушду иқтидори аз ин бештари мақомоти милитсия ва ниҳоят ҷумҳурии тоҷикистонро дар доираи пурмуаммои ҷаҳонишавӣ тарҳрезӣ кард. милитсияи тоҷик посдори суботу оромӣ ва кафили осудагиву хотирҷамъии мардуми тоҷикистони азиз аст. салом бинандагони арҷманди телевизиони тоҷикистон. барномаи истиқлоли мо бо инъикоси беҳтарин дастоварди меъмории сол, академияи вазорати корҳои дохилӣ ва фаросӯи маълумоти ҷолибу дидании он манзури шумост. нахуст мегӯем ки муаллифи ин бинои хуштарҳу замонавӣ, хеле зебову диққатҷалбкунанда ва фарогир ҷавони ҳамагӣ 28 сола аст. бале, фарух тошмуҳаммадов сармеъмори ин бинои академияи вазорати корҳои дохилӣ аст ки алҳол дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд. хуш омадед. ташаккур. вақту нишод ба хонадони ҳар яки шумо. салом алайкум. зинда бошед. фарух, барои мо хеле ҷолиб буд ки ан ҳамин бинои хуштарҳу замонавӣ вақте ки тадбирандешии он оғоз шуд барои пешниҳоди лоиҳа чӣ гуна шумо дар он роҳ ёфтед? вақте ки озмуни бинои академияи вазорати корҳои дохила аз ҷониби сохтмони асосии вазорати корҳои дохила ба коргоҳи мо ҷесика кӯриз лоиҳа пешниҳод шуд. аз гурӯҳи лоиҳавии кормандон ба монанди савлатов, саид акрам ва ман низ интихоб карда шудем. шарт, талабот ва умуман пешниҳодҳо чӣ гуна буданд? шартҳое ки бояд мо ин биноро таҳия менамудем дар он мебошад ки мо бояд як бинои замонавӣ ва ба тамоми стандартҳои таълимие ки вуҷуд дорад ба он ҷавобгӯ бошад. коркарди лоиҳа чӣ қадар вақтро дар бар гирифт? 6 моҳ тақрибан вақт ҷудо шуда буд. лоиҳакаш маҳз ҷамъияти саҳомии кушодаи корез лоиҳа буд ки шумо дар он ҷо фаъолият карда истодед. шумо чанд сол шуд дар он ҷо фаъолият мекунед? аз 2013 баъд аз хатми донишгоҳ баъди хатми донишгоҳ коро шурӯъ кардед аз ҳамонҷо аз рӯи ихтисос. бинандаҳои азиз ёдовар мешавем ки мусоҳиби мо қаҳрамони барномаи ин лаҳзаи мо фарух тошмуҳаммадов донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад сайфиддинович осимиро 2013 бо дипломи аъло хатм карданд ки бинои асосии ин бинои муҳташамро ҳанӯз 20 июни 2014 гузошта буданд. қаҳрамони мо ба тозагӣ хатм кардаи анҳамин донишгоҳ буд. ҳамагӣ 1 сол собиқаи кории гӯем расмӣ дошт. ҷавонони худшиносу худбовару худафрӯз созандагони имрӯзи дурахшони ватананд. зеро такя бар сиёсати устувору пурсамари тоҷикистон дар шоҳроҳи нурбори соли ҷавонон бо дасту дониши тавоно мӯъҷиза офарӣ мекунанд. дар солҳои охир як ҷаҳиши бузурге дар соҳаи шаҳрсозӣ ва меъморӣ ба чашм мерасад ва ин ҳам масъули истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон аст. ҳамасола дар манотиқи гуногуни ҷумҳурии тоҷикистон алахусус дар шаҳри душанбе бисёр бино ва иншоотҳои бунёд карда мешаванд ки аз нуқтаи назари меъморӣ
бояд қайд намоем ҳамто надоранд, яъне ки онҳо ҷавобгӯ ба талаботҳои муосири имрӯзаи меъморию шаҳрсозии ҷаҳонӣ мебошанд. ва бояд қайд намуд ки барои бунёд, барои таҳрезӣ намудани чунин лоиҳаҳои биноҳои боҳашамат, зебо, албатта кадрҳои баландихтисос заруранд ва хурсандиовар аст ки чунин кадрҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон аслан дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон ва дар факултети сохтмон ва меъморӣ омода карда мешаванд. Шоҳиди он будем ки дар рӯзи дониш ва сулҳ бо иштироки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи бинои боҳашамати академияи корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ва мо хушбахтона иштирокчии ин ҷаласа гардидем. Таҳрезии он ба души яке аз шогирдони донишгоҳи техникии Тоҷикистон, шогирдони факултети сохтмон ва меъморӣ Фаррух Тошмуҳаммедов буд ки мо аз он мефахрем. Чунки вақте ки устод маҳсули дасти худ ва ё ки маҳсули дасти шогирди худро мебинад, албатта ин барои ӯ як бойгарӣ, як давлати бузургӣ аст. Бемуҳоббат гуфтан мумкин аст ки бино яке аз биноҳои беҳтарини соҳаи муассисаҳои олии касбии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. марҳалаи якуми сохтмони ин маҷмӯаи муҳташам дар доираи 3 сол бо чунин шароити сатҳи олии таҳсилу хизмат ва фаъолияти илмиву омӯзгорӣ мавриди истифода қарор дорад ки дар синфхонаҳои махсуси криминалистиву фаъолияти фаври ҷустуҷӯии он нозукиҳои низоми пурмасъулияту пуршарафи ин ниҳоди бонуфуз омӯхта мешавад. конфронсу семинарҳо ва маҷлису чорабиниҳои гуногуни илмиву фарҳангӣ дар толори барҳавои муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ ва мавҷудияти 500 ҷойи нишаст барпо мешаванд. баргузории ҳамоишҳои судманди минтақавию ҷаҳонӣ сатҳи баланд чун заминаи мусоиди муҳокимаи масъалаҳои муқовимат бо таҳдиду хатарҳои замони муосир сурат мегиранд. дастовардҳои ин муассисаву курсантонашон бар фарози фазои ҷумҳурию ҷаҳон боиси танини гимни милливу гимни миллиса мегардад. барои мисол курсанти соли аввали факултети рақами 2 он Миҷгона Самадова 25 сентябри соли равон дар 5-мин бозиҳои осиёӣ дар шаҳри Ашқободи Туркманистон аввалин медали тиллоро дар номиди кикбоксинг дар вазни 60 килограмм ба даст овард. 26 октябри соли равон низ дар иди бошукӯҳи фарҳанг ва миллатҳои академияи идоракунии вазорати корҳои дохилии Россия адъюнктҳои тоҷикистонӣ миёни шунавандагони 4 кишвари дигар Арманистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Муғулистон соҳиби ҷойи аввал гаштанд. фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ тибқи талаботи вазъи имрӯзаи ҷомеаву ҷаҳон аз ҳар як кормандаш имконияти воқеии моҳирона истифода карда тавонистани тамоми воситаҳои муосир аз ҷумла таҷҳизоти пешқадами техникӣ ва барои ҳамеша интизоми баланди хизматиро нигоҳ доштану такмили малакаву маҳорати касбӣ кардан тақозо дорад. аҳсан ки ана ҳамин гуна натиҷаи меъморӣ дар ин сину соли ҷавонӣ ба шумо муяссар шудааст ва то ин лоиҳа шумо натиҷаи меъморӣ маҳсули меъморӣ доштед, кадомҳо ва дар куҷоҳо қомат афрохтанд? албатта пеш аз ин биное ки дар назди мо аст мо инро лоиҳабандӣ намудам, пештар биноҳо ва иншоотҳои ба монанди ҷамъиятиву маъмурӣ ва таҳсилотҳои миёна ва тавбатгоҳҳоро лоиҳабандӣ намудам. дар ҳақиқат бинандаҳои арҷманд санъати меъмории тоҷикон ҳанӯз аз ҳазорсолаи 2-3 пеш аз то милод аз ана ҳамон дарёфтҳои саразм бароямон маълум аст ки то имрӯз дар
қайди юнеско ҳаст ва ифтихори мо аст ки санъати меъмории тоҷикон хеле дар сатҳи олӣ аст. мин баъд дар шаҳри аграи ҳиндустон қомат афрохтани тоҷмаҳал ки бо дасти тоҷикон қомат афрохтааст ва мо мебинем ки хеле ҳамин ҷараёни меъмории тоҷикон рӯз то рӯз сайқал ёфта истодааст ва махсусан бояд бигӯем ки буҳрони иқтисодӣ умуман дар сатҳи ҷаҳон алҳол ҳукмфармо аст. махсусан аз 2013 оғоз шуд ки таъсираш 2014 аллакай ба аксари давлатҳои мутараққии ҷаҳон манфӣ буд ва тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо тавонист ки дар баробари дигар чорабиниву ташаббускориҳои олии сиёсӣ муваффақ шудан боз шаҳри душанберо умуман ҷумҳурии тоҷикистонро бо бунёду созандагиҳо махсусан биноҳои хуштарху замонавӣ ва дар сатҳи олӣ махсусан намунаи яке аз онҳо ки ҳамин муассисаи таълимӣ аст аз дастовардҳои соҳиби истиқлолии кишвари мо аст ки хушбахтона ана ҳамон натиҷаҳои соли ҷавонон эълон кардани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро баръало нишон медиҳанд ки ҷавонони мо имрӯз инқадар муваффақ ҳастанд. ҳанӯз 28 сол дорад вале зиёда аз 8-9 бинои таълимию тиббӣ ва маиширо лоиҳакашӣ карданд ва дар ин миён вазорати корҳои дохилии тоҷикистон низ тавонист ки ҳамин академияро барои курсантон барои қувват гирифтани корҳои мақомоти корҳои дохилӣ сохторҳои низомӣ ва амниятии кишвар пешниҳод созад. ман як ҷавондухтари кӯҳистонӣ ки аз ноҳияи дурдасти шамсиддини шоҳин ба академияи вазорати корҳои дохилӣ тариқи квотаи президентӣ дохил шуда имрӯз ифтихор аз он дорам ки дар чунин бинои таълимиву замонавӣ ки бо ҳама шароитҳояш таъмин аст бо баҳои хубу аъло ва бо сари баланд таҳсил намуда истодам ва ин сол ки дар соли ҷавонон ва дар рӯзи дониш ки пешвои миллат барои мо курсантон чунин бинои нави таълимии замонавиро кушода ба истифода дода шуд. дар ин ҷо дарсҳояш бошад дар сатҳи олӣ мегузаранд. масалан тайёрии оташфишонӣ, тайёрии ронандагӣ ки бо ҳама лавозимотҳояш таъмин аст, ҳам аз ҷиҳати амалӣ ва ҳам аз ҷиҳати назариявӣ хуб пеш мераванд ва дар баробари ин дигар дарсҳоям дар сатҳи олӣ мегузаранд. ва ман имрӯз дар пеши худ мақсад гузоштам ки баъди хатми академия ба зодгоҳам яъне ноҳияи шамсиддини шоҳин баргашта ва чутаре ки дар савгандам ёд намудам ба халқи худ ба миллати худ ва ба пешвои миллат содиқона аз ҷону дил хизмат мекунам. ваъда медиҳам ки дар оянда ҳамчун корманди мақомоти корҳои дохилӣ ин муассисаи олиро ба баҳои худ аъло таҳсил намуда дар оянда ҳамчун корманди мақомоти корҳои дохилӣ ба халқи ватани худ ва сарвари давлат хизмат менамоям. мо имрӯз дар як утоқҳои нави ба таври замонавӣ муҷаҳҳазонида шишта яъне ба курсантон ва шунавандагон дарс метиҳем ва инчунин мо бо яъне воситаҳои техникии замонавӣ низ муҷаҳҳазонида шудааст. доскаҳои электронӣ ҳама чизҳое ки барои яъне сифати таълим зарур аст имрӯз барои мо дастрас шудааст ва дарсҳоямонро дар як сатҳи баланд дар як сатҳи масалан нав дар як сатҳе ки ба курсантон ва шунавандагон фаҳмо аст мегузаронем. давлату ҳукумати кишвар барои таҳкими асосҳои моддиву техникии ин сохтори бонуфуз ба хизмат ҷалб кардани кормандони баланд ихтисос беҳтар намудани шароити зиндагӣ ва хизматии ҳайати шахсии вазорати корҳои дохилӣ таваҷҷӯҳи мунтазам зоҳир менамояд. зеро вазорати корҳои дохилӣ яке аз бузургтарин сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар аст ки бар зиммаи он доираи васеъи вазифаҳо аз таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ сар карда то риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва мубориза бар зидди сӯхтор вогузор карда шудааст. давлат маҳз тавассути мақомоти ҳифзи ҳуқуқ махсусан милитсия бар зидди зуҳуроти нангини ҷаҳони муосир мубориза бурда барои тамоми мардум ҳаёти осоишта, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳо ва тартиботи комили қонуниро кафолат медиҳад. саҳми арзанда, хизмати шабонарӯзӣ ва шуҷоату қаҳрамонии шумо
кормандону хизматчиёни мақомоти корҳои дохилӣ дар роҳи барқарор намудани сохти конститутсионӣ, устувор гардонидани сулҳу осоиш ва оромии ҷомеа ҳамчун намунаи олии садоқат ба ватан ва давлату миллат арзёбӣ мегардад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. чунин эътимоду таъкидҳои муассир ҳар як корманди худшиносу ватандӯсти мақомотро водор месозад ки дар ҷодаи мубориза бо ҷинояткорӣ ҳуқуқи маънавии як лаҳза хотирҷамъ буданро ба худ равона дида, бо назардошти вазъи мураккаби ҷаҳони муосир беш аз ҳар вақта ҳушёриву зиракии сиёсиро бо дарки амиқи масъулияти касбӣ ва ифтихори баланди ватандорӣ нигоҳ дошта бо ҷинояткорӣ муборизаи оштинопазир барад. зеро касе мисли намояндагони ин неҳод дар ҷабҳаи ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон чунин ваколат надорад ва ҳеҷ яке аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мисли онҳо ба халқ наздик нест. дар вуҷуди ман як шӯлаи бунёдкорие сар зад ки خواستم در این وطن عزیز خود سهم خود را گذارم. این بینای بسا زیبا و دقتربا و خوشترها زمانوی که الحال نزد آن مصوبت آراسته ایستاده ایم با سرمعمار آن فراختاش محمد از 8 آشانه و 3 قسم عبارت است که در آن زیاده از 1680 کورسانتان تحصیل میکنند. این بینایی که فراگیر اینقدر حشمت است برای من خیلی جالب است که نمای ظاهریش از کجا منشأ گرفته است. فروخ ان همین نمای ظاهری اون رو با یگان معماری مانند کردید و اینکه در لحظه کشیدن ان همون لایحه بیشتر به چی تکیه کردید و به چی مانند کرده هستید؟ الهام از کجا بود؟ الهام تصویریش لایحه در آن است که مادر برای هر یک انسان چطوری که معلوم است عزیز است. یک مادر یک آغوش گرمی تکرار نشده دارد که برای انسان دوری از آن طاقت ناپذیر است. من خواستم رمز این آغوش گرم مادر و دست گشاده این مادر را در طرحریزی بنا که شکل نیم دوره را دارد این عکس را این رمز را افشا نمایم و خواستم که تعلیم گیرندگان این بنا، تعلیم گیرندگان اکادمی وزارت کارهای داخلی که در آینده همچون سپری وطن، همچون سپر این مادرند، در یک فضای آرام، در یک فضای خوبی آغوش گرم مادرانه تعلیم خود را انجام دهند و به این ملت، به این دولت عزیز ما خدمت خود را دریغ ندارند. در حقیقت خیلی موفق شده با آغوش باز مادر زیاد شباهت دارد و بعد از گفتن شما در حقیقت پیش روی ماست که گویا مادر عزیز ما آغوش خود را به سوی فرزندانش باز کرده است که آنها تحصیل گیرند، مقام کسبی خود را، وظیفه خود را عزیز دانند و برای این ملت همیشه سپر باشند. ای وطن خاک رهی تو سرمه بر چشمان من، ای وطن خار و خس تو سنبل و ریحان من شکوه و حشمت و پیروزیت خواهم مدام. ای وطن نام تو باشد پایه ایمان من. افتخار از آن داریم که چنین یک وطن محبوب، چنین یک سرزمین زیبای اجدادی داریم. در واقع اگر از 6 فوریه سال 1925 با تأسیس مقامات ملیسای تاجیک رقم زنی کنیم، زیاده از 92 سال است که تاجیکستان مقامات ملیسای خود را دارد و در این میان ما از زنهای جسور و بیباک و ناترس تاجیک در مثال اولوغبیبی سید و اویشه یورماتова و از مردان خیلی جسور بابو صادقов، شریف شودیف، قطب‌الدین نجمیدینов و ارگش شریفов که عنوان عالی قهرمانی
иттиҳоди шӯравиро сарфароз буданд, дар ин мақомот ҳамеша баҳри ин ватан хизмат карданд, сипари ин миллат буданд. Вале баъд аз соҳиби истиқлолии кишвар мо бо як эътимоди қавӣ гуфта метавонем ки вазорати корҳои дохилии тоҷикистон имрӯз пояи илмии худро қудрату камоли хеле афрохта дорад ки ин аз пешрафти давлати соҳиби истиқлоли ҷаҳони имрӯза гувоҳӣ медиҳад. Бале, ин нуқта беҳтарину назаррастарини дастовардҳои тамоми таърихи ин мақомот маҳсуб меёбад. муҳим он аст ки пояҳои қудрати худро бо илм барҷаста кардани мақомоти қудратии ҳар кишвар гувоҳи олии қудратмандгардии он давлат аст. бесабаб нест ки дар мавриди истиқлолият ва миллатсозии дилхоҳ кишварҳои муттараққии олам дар ҷаҳон сухани аввалро бобати амният ва рушди илм мезананд, зеро онҳо пояҳои асосии истиқлолият мебошанд. пас ин пояи эътимоду қудратбахши давлат пояҳои илмии худро ба мавриду саривақтӣ ва хеле огоҳонаву мунсифона қудрат мебахшад. ин ҳама аз шарофати истиқлоли бебаҳои мо ва сиёсати хирадмандонаи пешвои миллати мост ки ҷумҳурии тоҷикистон пояҳои қудрати худро дар фазои орому фарҳанг замиру соҳибтамаддунаш бар масири таърихнигории тамоми ҷабҳаҳои ҷомеаи имрӯзи тоҷикистон бо илм барҷаста менамояд. кунун мо сухан аз ҳифзу камолоти истиқлол ва тақвияту таъмини адолати иҷтимоӣ мегӯем то дар канори ин озодӣ муаррифгари доимии ҷомеаи гӯёву ҳушёр ва пурнишону фарогири маънавият бошем. дар ҳамин 5 соли охир дар академияи вазорати корҳои дохилӣ аз ҷониби профессорону омӯзгорон зиёда аз 40 монография, зиёда аз 30 китобҳои дарсӣ, خب زیاده از 700 مقاله های علمی، زیاده از 60 واسطه های تعلیمی، خب زیاده از 700 تکلیف و پیشنهادها برای تکمیل قانونگذاری پیشنهاد کرده شده است. جهت تقویت دادن علم و معرفت در مقامات کارهای داخلی به نهایت توجه خاص ظاهر کرده شده است. سال 2014 تأسیس یافتن ادیونکتورا می باشد. امروز در بعضی اکادمی وزارت کارهای داخلی ادیونکتورا فعالیت می نماید که در آن از به واسطه کارمندان عملی مقامات کارهای داخلی و خود آموزگاران اکادمی وزارت کارهای داخلی در ادیونکتورا تحصیل نموده رساله های نامزدی خود را حمایت کرده شدند که این هم یکی از دستاوردهای مهم در زمان استقلال می باشد. و دیگر دستاورد مهم این سال 2017 همین سال 6 ایون مجله علمی اکادمی وزارت کارهای داخلی از جانب کمیسیون عالی اتستاسیونی فدراسیون روسیه پذیرفته شد. ختم کنندگان محض این اکادمیا معرفگر آینده ملیته تاجیک و در مجموع مقامات کارهای داخلی می باشند. مخصوصا امروزها که در آن تجربه بهترین مؤسسه های تعلیمی مقامات حفظ حقوق جهان راه اندازی شده است، می سزد به خلق و ملت خود صادقانه خدمت کنند. جوانان امید و تکیهگاه این دولت معتبر، محافظان این صلح و امنیت بی‌بدل و نیروی سازنده این وطنی جان و جانمان هستند. ما امروز نسل مقامات کارهای داخلی را در روحیه ملی، در روحیه درک ماهیت اصلی فلسفه دولت ملی تربیه میکنیم تا که توانسته باشیم بر بدل جان هم که باشد بهر ثبات سیاسی کار خود را انجام دهیم و تامین امنیت کشور را در سطح ضروری به راه بمانیم. مقصد بهتر نمودن فعالیت مقامات کارهای داخلی، تکمیل ساختار آن، مطابق نمودن فعالیت مقامات به طلبات زمان معاصر و معیارهای اسناد حقوق بین المللی، اینچنین گسترش همکاری مقامات با جامعه، اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان پیشنهاد شد که برنامه اصلاحات میلیسیا و قانون جمهوری تاجیکستان درباره پلیسیا
таҳия ва пешниҳод карда шавад, то низоми таълим дар академияи вазорати корҳои дохилӣ ва умуман барои кормандони мақомот ҷиддан тағйир дода шаваду чорабиниҳову татбиқи нақшаҳои созандаи давлату ҳукумат мудом дар муҳити босубот, вазъияти ором ва тартиботи устувори ҷамъиятӣ баргузор гарданд. пас афзудани сафҳои милитсия аз шахсони салоҳиятноку масъулиятшинос, ватандӯсту ватанпарвар ва аз лиҳози ахлоқиву маънавӣ тозаву поквиҷдон саодати миллат аст. бинандагони арҷманд, инҷо ниҳояти барномаи истиқлоли мо аст. аз ҳар дастоварде ки дар тӯли 26 соли соҳиби истиқлолии кишвар қомат афрохтааст, метавонед бо мо дар робита бошед. рақами телефони мо ва почта электрони мо дар экранҳои шумо ҷилвагар аст. мо барои дастовардҳои соҳиби истиқлолии кишвар, барои ин марзи муқаддас ва тоҷикистони азизамон ҳамеша омодаем бароятон маълумот пешниҳод кунем. хайр, то барномаҳои дигар, тансиҳату хона обод бимонед. ба ҷон ҳифзат наmoям, дар танам ҷон ҳасти истиқлол, ғуруру нангу ори родмардон ҳасти истиқлол.